Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бардораи азиз, алҳамдулиллаҳ қарор дорем дар пеши масҷиди Сафонова ки масҷиде ки зборг шуда буданд. Алҳамдулиллаҳ чӣ хеле ки шумо мебинем ба хости Аллоҳ дастгирии шумо бародаро, хоҳаро, бародарои Тоҷикистон, бародарои Москва, кулли ҳами Россия ки саҳм карден 100 рубл, 200 рубл, иншоаллоҳ ки аҷракум индаллоҳ. Масҷид сохтеса, уна трезоша задан, иҷашам задан, ҳама корош рафтеса, иншоаллоҳ хуб мешава. Беташвиш бошем бардораи азиз, ачоту учотша акай Муҳаммад Таҷмуслим ҳамаша барои шумо нишон метаҳад ки чанд сум ҷамъ шид, чанд сум дар ҳамин масҷид расход шид. Барои ҳамин шумо парво накунед бардораи азиз. Фаромӯш накунед ки инсон мемура, ҳамаи номаи ҳасанош тамом меша, се чизаш мемона. Яке аз уш чия? Садақаи ҷорияе ки дар ҳамин масҷид саҳм гузоштен. 100 рубл, 200 рубл, 500 рубл аҷракум индаллоҳро аз Аллоҳ мегиред. ва ҳар касе ки масҷиди Аллоҳро дар ин дунё бунёд кард, Аллоҳ дар ҷаннат барои ӯ як масҷид, як қаср, як хона мекунад. барои он бепарво бошен дӯстони азиз. Отчёти масҷид мебуроя бародармон Таҷмуслим иншоаллоҳ отчёти масҷида нишон мета. Масҷида сохтесан, иншоаллоҳ то нояброра ба фикрам бояд сдаватш кунанд. Аллоҳ баракаттон буда.